салом алейкум дӯстон, хушомадед ба канали Шоха Тиҷи. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи топ 10 беақлие ки дар камераҳо сабт карда шудагианд дар бораи ҳамин гап мезанем. ва фикр мехелем видеоро шумо дигар дар ягон ҷо нарафтед. барои чӣ бача яхам мешикана фикр намекана ки дар поён чӣ гап мешавад. бачаҳои ёшкаро чайсар гашт меоянд ки дар ҷое ки бояд мошинашонро парковка кунанд як чиз мондагия. шофёри бача ҷураша роӣ мекунад, мегӯяд ки бара биҷура дур фурӯште ки ногаҳ бача меғалта ақлаш намегирад ки ин чиза беҳуда дар ин раҳ намемонад. хатя безинда мемона ҳамиш тенҷай. боя беақли дигар ин мардаки калон мехоҳад дар снегопад катеца кунад, айпаси снегопад меқапава, фикр намекунад ки пош дар ҷои апас неяй. вақташ баландӣ мекунад, снегопад тез ман мешава. агар не ай беақлиш кариб ки ҷони худша ай даст медод. дар ин шаҳр сӯхтор ба амал омадагии пожарник меравад. симе ки давуд ток омадеса мехоҳад ба каша бигира ки токш мезана. хайрат ки тез соят ӯ шудагане яъне метонистам мра. ман намедонам дар бораи ин видео чӣ хел шуморо фаҳмонам. намедонам чӣ намуд кайфа кардагия ки нигаҳ кунед дарини автобус пурри одамай ки хеле риск мекунад, мехоҳад айҷа бигзарад. ин ҳодиса дар острити савай рух додагия. медонед ки чӣ қадар одамо барои челленҷи кукуруза тез хӯрдан дандонои худро аз даст доданд. ин духтарак мехоҳад тез кукуруза бихӯрад, аммо мӯи сараш медаст. дар инҷа чанд видео аст ки парронда наметавонад, не ки бо сило сар кор доранд. дигар чӣ бигем ки вақте ки спецназ мепаронад, сарпарҳои оружияш намеравад. ҳоли дигароба чӣ мешавад? натарсен, мужик зинда просто камтар як зарбача хӯрд. ин мардак мепаронад ки яке тири демишда тириш рис мегирад, мехоҳад ки бинад чӣ гапае ки ақлаш намегирад ки ҳамин оружияш заряжат кардаги буд, қариб метавонист ҷоншаи даст диҳад. ана видеое ки чӣ хел хита дар як секунд чанд ҳазор сум қарздор мекунӣ. ба фикр мехери видео дар ютуб бисёр чӣ хел мардакҳои калон ақлашонро истифода бурда наметавонанд. чӣ ба пеши пома ё раҳра нигаҳ кунам вақте ки дар дастам телефон аст. қувва боша, ақл дар кор нест. адаиҷа каска аст, ақл дар кор нест. намедонам чӣ фикр карди ҷазақча. нахоҳ ақлат нагира ки дамхели аллоҳ хитафур будӣ. чӣ мазза дора ҳамин оғани хина ки ҳамин хел бачо намедонам ақлошон дар кичвай зубони хушонат дамхели сои ханак мемонад. ҷони хучунат дар хатар. ҳамин буд видеои имрӯза дӯстон. лайка мемонем, пас подписатся мекунем, видеои ояндаро интизор мешавем. агар ягон чӣ боша хай дар комментария бинависем. лайкай, дизлайкай.